Муборак бод ҷашни нурбодат, Артиши миллӣ. Муборак бод авҷи ифтихорат, Артиши миллӣ. Ба миллат, бо ватан, бо амри Пешво, муборак бод аҳди устуворат, Артиши миллӣ. Мо ба ҷони хеш хидмат хостем, баҳри ҳифзи мулк саф оростем. Ҳамчун мафтуни ватан бо шери худ, бо гурӯҳи аскарон якҷостем. Ҳаргаҳе ҷонро диҳам, баҳри ватан ҷон медиҳам. Номи поки Тоҷикистон бар забон ҷон медиҳам. Душмане гар қасди поймолии ин гулшан кунад, ҳамчу сарбозаш ба ҷанги тан ба тан ҷон медиҳам. Ҷоннисориву вафодорӣ нишони ғайрат аст. Хидмати шоиста кардан бар ватан аз ҳиммат аст. Баҳри ободии кишвар ҷаҳду кӯшиш мекунем. Ин талошу ҷустуҷӯи мо барои миллат аст. Ватан, то ман сазовори ту бошам, барояд то шавам арзанда фарзанд, равам бо роҳи мардони далерат, бигирам аз хирадмандони ту панд. Бигзор Артиши миллии мо низ ҳамеша чун рамзи бахту саодатмандӣ ва қудратнокии мардуми шарифи ватани азизамон боқӣ монад. Ҳар касе мардона хидмат мекунад, ӯ адои қарзи хизмат мекунад. Нангу доғи номи миллат мешавад, ҳар ки аз хизмат ҳазимат мекунад. Ватан чӣ калимаи зебост! Ҷаҳон ҷаҳон маъно нуҳуфта аст дар он. Ватан болу пари инсон, сарфарозиву сарбаландии инсон, бахту иқбол мебошад. Бигзор насли ояндаи Тоҷикистон бо чунин ҳисси бузурги ватандӯстиву ватанпарастӣ ва ифтихори миллӣ нерӯи худро танҳо барои ободии ватани хеш сарф намоянд. 30-умин солгарди Артиши миллии Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба ҳамаи шумо, ҳамватанони азиз, муборакбод мегӯем. Ба қавли Пешвои муаззами миллатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Артиши миллӣ дар ҳар давру замон чун кафолати рӯзгори осоишта ва зиндагии пурфароғати ҳар шаҳрванд мебошад. Шараф ба аскарони шуҷои ватан! Шараф, шараф, шараф! Поймонем мо ба амри Пешво, ҷонфишонем мо ба амри Пешво. Баъди савганде ки бинмудем ёд, содиқонем мо ба амри Пешво.